соат айни замон 7:40 дақиқа аст ва мо роҳ пеш гирифтем сӯи китобхонаи миллии Тоҷикистон. ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон. Инак рӯзи сеюм аст ки дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонаи китоб аст баргузор гарда истодааст ва ёдрас мешавем. даври ниҳоии озмуни мазкур аз санаи 2 то 15 декабр дар ҳамин муассиса доир мегардад ва мо роҳ пеш гирифтем сӯи китобхонаи миллӣ ва дар рӯзномае ки бароятон омода мекунем кӯшиш мекунем ки маълумотҳои ҷолиб ва шавқоварро бароятон пешниҳод кунем. Бо мо бошед. дар ошёнаи аввал чӣ гунае қайд намуда будем, номинатсияи адабиёти бачагона доир мегардад ва мо низ ба толори баргузории номинатсияи адабиёти бачагона ворид шудем. мисли рӯзҳои қаблӣ иштирокчиёни озмун хушҳоланд ва то баромадан ба саҳна баромади дигар иштирокчиёнро тариқи монитори махсус тамошо намуда метавонанд чанд маълумоти дигарро аз худ кунанд. бинандагони азиз, чӣ гуна ки мушоҳида намуда истодаем, иштирокчии навбатӣ дар назди ҳайати якамон баромад намуда истодааст. Дилафрӯз Қосимов аст ки дар навбат аст ва баъд аз иштирокчие ки ҳоло берун мешавад аст толор аз назди ҳайати якамон ба саҳна мебарояд. Салому алайкум. алайкум. Ман Қосимова Дилафрӯз аз ноҳияи Шомансури шаҳри Душанбе мебошам. омодагиҳо чӣ гуна аст? Соз, чӣ омода кардед? шеърҳову афсонаҳо, чистон, тезгӯяк, латифа ва ғайраҳо. аз рӯи теъдод аз рӯи теъдод зиёда аз 4000 мисра шеър, 180 зиёда китоб ва чистону тезгӯяку афсонаҳо. аллакай иштирокчӣ аз саҳна берун шуд, мо барошон барор мехоҳем. Раҳмат. саломат бошед. тамошобинони азиз, айни замон иштирокчие ки аз саҳна берун шуд, мо бо ӯ ҳам суҳбат мешавем. Бо мо бошед. баъд аз баромади иштирокчии навбатии мо Аминҷон, ҳайати якамон чанд лаҳзаи танаффус эълон намуданд ва мо хостем ки бо ин иштирокчӣ дар саҳна ҳам суҳбат шавем. Салому алайкум. ва алайкум ассалом. Аминҷон, шумо дар назди ҳайати якамон ҳоло баромад намудед ва аллакай тақрибан 30-40 сония пушти сар шуд. аз рӯи низомнома чӣ қадар чистону ҳикояву латифаву шеър аз худ кардед? ман 10 то латифа, 10 то муаммо, 50 то чистон, 20 то зарбулмасал, тезгӯяк, 50 то зарбулмасал. беҳтарин. дигар иштирокчиёне ки пеш аз шумо баромад кардан ва шумо тамошо кардед, баромади онҳо чӣ гуна буд? баромади онҳо ҳам хуб буд. аз шумо беҳтар буд ё аз онҳо? намедонам. ҳоло чӣ кор мекунед? ҳоло куҷо меравед шумо? ҳоло ба хона рафта боз ба китобхонӣ машғул мешавам. саломат бошед. барор барои шумо. ташаккур. аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона шумораи иштирокчиён аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон ба 150 нафар мерасад. аз нигоҳи иштирокчиён онҳо аз роҳандозии чунин иқдомҳо шоданд, зеро дониш аз бар намуданд, дӯстони зиёд пайдо карданд ва тавонистанд таърихи пурғаноти худро аз худ кунанд. тамошобинони азиз, дар ҳамин лаҳзаи танаффус мо боз хостем бо яке аз ҳайати ҳакамон устод Маҷид Салимам суҳбат шавем. Салому алайкум. ташаккур, саломат бошед. аллакай бигӯем ки дар рӯзи сеюм қисмати аввали рӯз оҳиста оҳиста ба итмом расид ва шумо бигӯед ки баромади иштирокчиён назар ба 2 рӯзи пеш чӣ гуна буд? рӯзи сеюм аст ки аллакай ман ҳис кардам ва мушоҳида кардам ки бачаҳо хеле фаъол шуданд ва онҳо метавонанд ки чӣ аз адабиёти ҳатто адабиёти классикӣ ва он асарҳое ки барои синни соли инҳо хеле барои калонсол аст, аз инҳо ҳам бархурдор ҳастанд. дар миёни дигар номинатсияҳо, дар номинатсияи имсолаи адабиёти кӯдакон хеле зиёд шомил шуданд. имсол нисбат ба соли гузашта шумораи довталабон зиёдтар аст ва инҳо аллакай нишон он аст ки инҳо бо ҳавас
бисёр бо як ҷиддият омода шудаанд. устод чӣ гуна ки мо медонем шумо дар солҳои қаблӣ низ дар қатори ҳайати якамон будед ва аз рафти баромади широкчун огаҳӣ доштед ва баромади широкчун назар ба солҳои қаблӣ агар муқоиса бикунем чӣ хел аст? муқоиса нисбат ба соли пешин, ман соли пешинам аъзо будам, мебинам ки сол ба сол шумораи довталабон зиёд мешавад ва он махазҳое ки онҳо истифода мебаранд не ки масалан чи аз тезгӯякҳо, масалан зарбу масалу чистону ва гӯишҳои мардумӣ ва чи бо аз адабиёти тарҷима ҳам истифода мебаранд, нависандагоне ки ба забони тоҷикӣ тарҷима шуданд, адабиёти дигар ва чи бо аз адабиёти худи муосир, яъне ки бисёр рангоранг шудааст ва бисёр муфассал шудааст, яъне ки тамоми мавзӯъҳоро дар бар мегирад. саломат бошед, ташаккур барои шумо ва бинандагони азиз, иштирокчии навбатӣ аллакай омодааст барои барома намудан ва ҳайати якамон низ омодагӣ мебинанд барои қабули иштирокчиён. Мо меравем ба толорҳои дигар ва мушоҳида мекунем баромади дигар иштирокчиёнро. қайд кардан ба маврид аст ки дар толори сабт донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон шаффофияти озмуни мазкурро дида намуда аз баромади иштирокчиён маълумотҳои гуногунро аз худ менамоянд. роҳрафҳои китобхонаи миллӣ пур аз хонандагону наврасон аст. қисми зиёди онҳо иштирокчии бевоситаи озмуни мазкур ҳастанд ва дар фурсатҳои муайян бо ҳам суҳбатҳо гузаронида аз наздик бо ҳамдигар шинос мешаванд. роҳ пеш гирифтем сӯи толорҳои дигар. албатта иштирокчиёни дигар номинатсияҳо низ кам нестанд ва онҳо кӯшиш менамоянд ончеро ки аз худ карданд то сипарӣ шудани фурсаташон дар назди ҳайати якамон баромад намоянд. албатта аз мушоҳидаҳо бармеояд ки тайёрии онҳо хеле хуб аст ва ҳатто барои баъзе аз иштирокчиёни дигар фурсати додашуда камӣ мекунад. ровӣ, лутфан мегуфтед ки навбати кӣ аст? навбати ойшамо аст ва дар ана ҳамин толоре ки дар наздаш мо қарор дорем дар назди даромадгоҳи он бояд ворид шаванд ва дар назди ҳайати якамон баромад кунанд. омодагиҳо чӣ гуна аст? бо тайёрии ҷиддӣ омадам ва умедворам ки ба саволҳои ҳакамон ба боварӣ ҷавоб медиҳам. баромади иштирокчӣ ки пеш аз шумо аст тамошо намуда истодаед. ба фикри шумо чӣ гуна аст? хуб аст, не? хуб аст. баромад тамошо кардам, хуб ҳастанд. тӯли 3 рӯзе ки шумо тамошо намуда истодаед тариқи монитори махсус дар толори дигар буд иштирокчие ки ба фикри худатон аз шумо хубтару беҳтар буд ё ин ки аз шумо шояд камтар аз худ кардааст? тӯли 3 рӯз аст ки ман ин озмунро ба тариқи ҳамин китобхона тамошо кардам. буданд шахсоне ки китобҳоро зиёд хонданд ва буданд шахсоне ки ба саволҳоро ҷавоб доданд ва буданд ки боз ба соли дигар тайёрии ҷиддӣ бинанд. саломат бошед тамошобинони азиз, ёдрас мешавем оишамо аз ноҳияи Восей меҳмони шаҳри Душанбе ҳастанд ва мо бовар дорем ки албатта бо дили пур, бо ҷуръатона, беҳаяҷон дар назди ҳайати якамон шумо баромад мекунед ва донишу маҳорати худро нишон медиҳед. ташаккури зиёд. саломат бошед. барои шумо барор. ин иштирокчӣ маъруф ном дорад. баъд аз чанд лаҳза аз назди ҳакамон берун мешавад. мо мунтазири ӯ ҳастем то ҳамроҳаш суҳбат кунем. бинандагони азиз, мо айни замон бо иштирокчӣ ҳам суҳбат мешавем ки ҳоло аз назди ҳайати якамон берун шудан аз рӯи адабиёти муосир. салом алайкум. салом алайкум. камтар ман дар чеҳраи шумо ҳиссиётро мебинам ва мегуфтед ки оё воқеан ҳам шумо тарсу ваҳм дар дил доштед ҳангоми баромад ё не? бале, албатта тарсу ваҳм доштам. ҳарчанд кӯшиш мекардам ки ҳамин ҳиссиётро аз худ барорам, вале дар ҳар лаҳза ҳиссиёти ман боз ҳам зиёдтар мешуд. чӣ эроде буд ки ҳайати якамон барои шумо гирифтанд ва бисёр муҳим буд ва шумо мехоҳед онро дарҳол ислоҳ кунед? дар рӯи хатти асарҳои мутолиа намудаи ман ки ба ҳайати якамон муроҷиат пешниҳод намудам, дар онҳо якчанд хатогиҳое буд ки онҳо ба ман эрод гирифтанд. ман мехоҳам ки онҳоро ислоҳ намоям то ки дар оянда боз ба он иштибоҳҳо роҳ надиҳам. саломат бошед. ташаккур барои шумо. мо барои шумо барор мехоҳем маъруф ва тамошобинони азиз, мо меравем ба номинатсияи дигар. бо мо бошед.
ҳоло ки лаҳзаи танаффус аст, фурсатро аз даст надода ба назди яке аз аъзои ҳакамон рафтем то чанд маълумотро барои мо пешниҳод намоянд. тамошобинони азиз, баъд аз баромади иштирокчии навбатӣ мо дар лаҳзаи танаффус кӯшиш кардем ки бо яке аз аъзои ҳакамон дар номинасияи адабиёти муосир суҳбат бикунем. салом алайкум. ва алайкум салом. иштирокчиён бо кадом омодагӣ омаданд? дар маҷмӯъ хеле хуб аст ва имрӯз ки асасан талабагон хонандагони мактабҳои таҳсилоти умумӣ ҷавоб медиҳанд, як кӯшиш доранд. Аслан муҳимаш ки кӯшиш мекунанд ва ман бовар дорам ки ҳамин нафароне ки имрӯз агар камтар хонда бошанд дар озмунҳое ки солҳои оянда баргузор мегарданд бештар бо тайёрӣ хуб меянд. тамошобинони азиз, воқеан ҳам озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳдонои китоб аст. тӯли 3 сол аст ки роҳандозӣ мегардад ва дар ин тӯли 3 сол садҳо нафарони донишмандро ҳайати якамон рӯи об бароварданд. ва ҳоло андешаи чанд иштирокчии ин озмунро якҷоя мешунавем. بنده در این آزمون با تیاری خیلی پخته نسبت به سال گذشته اشتراک کرده بودم و هیئت حکمان نهایت با سالهای مبرم خود از ما جوابهای دقیق و مفصل و مختصر طلب میکنند و قدر به امکان به سوالها آنها جواب میدهیم و کوشش میکنم که همه آن ایرادهایی که از دیگر اشخاص اشتراکچیان گرفته شدند آنها در من تکرار نشوند و من از آنها خوبتر برآمد کرده صاحب جای نمایان گردم. خوشبختم که در چنین یک آزمون ملی که با اقدام خردمندانه پیشوای ملت در جامعه تاجیکستان تحولات معنوی را به میان آورد اشتراک می‌نمایم. من که از 2,500 مصرع شعر، 50 شیستان، 50 تزگیرک، 50 لطیفه، 50 ضرب مثل و 100 کتاب را مطالعه کردم. من بار اول است که در این آزمون اشتراک کرده ایستادم و 2 سال می‌شود که این آزمون را دیده برآمدم و خواستم که دانش و مهارت خود را سنجم و از شهر استرافشان برآمد کردم و به دولت جمهوری راحت گرفتم و علاقه من اشتراک ورزیدم. ҳамин гуна дар дигар толорҳо низ иштирокчиён санҷиши дониш намуда то кадом андоза муваффақ мешаванд ё не вақт муайян мекунад. тамошобинони азиз, ин буд рӯзномаи махсуси даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳдонои китоб аст. ёдрас мешавем, имрӯз рӯзи 3 буд. аз рафти баргузории даври ниҳоӣ дар рӯзҳои меъмада ҳамкоронамон ба шумо иттилоъ медиҳанд. бо мо бошед.